таналка мада беҳад буш маҳқул шид, баъд бисёртар вайш маҳқул шид. Дар пӯстат ҳам хеле хушрӯ мешина, ки намегӯӣ, ки таналка кадагӣ. ҳозир ман мекунам, бинед. хеле тунукак дар руд мешинам. невиднай да, хеле одамое ки мехоҳанд ки рӯшон маълум набоша, ягон чиз кунанд, рӯшон хушрӯ шава, лекин маълум набоша. ана ҳами ҳам хеле таналкае да. ай ҳама хубиш дар чие, ки коллаген дора. дидестен духтаро? ҳам буш хушрӯ ба мазза. уже фарқият ча аи дастам фаҳмидестен? и ба хиёл фаҳмидестен, ки невидная, вообще маълум нестай, ки да даст ягон чӣ кадагӣ. бисёр одамон таналка мекунанд, мерезак, ой рӯошон кашол-пашол меша, бигем. аи таналка маълум нестай. вақте ки намехай губка мегирен, ой губкарам айфаберликай. чанд қайс будаш бурдестам, ҳеч чиш нашудай да. ана ам хеле хушрӯ дар вай пӯстон мешина. мана кадометон даки дар кор боша. мана дута свет дора, ҳам барои одамои сафед, ҳам барои савзиноҳо. ман сафедча гирифтагиам, нигаҳ кунед. дар кортон боша. ана свети пӯстона гап занед, мо шумо да заказ мекунем.